Имрӯз раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе муассисаи таҳсилоти томактабии Афрӯзаро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ нахуст бо шароити фароҳам овардаи таълиму тарбия дар кӯдакистони мазкур шинос гардиданд. Иттилоъ дода шуд, ки муассисаи томактабии мазкур аз се ошиёна ва таҳхона иборат буда, барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани 120 нафар кӯдак дар 10 гурӯҳ пешбинӣ гардидааст. Кӯдакистони мазкур дорои синфхонаҳои таълимӣ, ҳуҷраҳои кории маъмурият ва табибон, ҳуҷраҳои хоб, ошхона, толорҳои фарҳангӣ ва варзишӣ мебошанд, ки дар онҳо ҳамаи шароитҳо фароҳам гардиданд. Барои истироҳату фароғат ва солимгардонии кӯдакон бошад, дар саҳни бино айвончаҳои тобистона ва майдончаи бозӣ баҳри тарбиятгирандагон бунёд гардидаанд. Зимни шиносоӣ бо шароит дар кӯдакистон, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ масъулинро вазифадор намуданд, ки дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати таълим, тарбияи кӯдакону наврасон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ диққати аввалин дараҷа зоҳир намоянд.